ёди ҳар як суҳбати некат кунам аз самими қалб табрикат кунам. умри ту эй хоҳарам бодо дароз, бош доим сарбаланду сарфароз. имрӯз яке аз азизони дилам, ҳамрози қалбам, хоҳари азизам мавлуд дорад. хоҳаракам, хоҳараке ки ҳамеша лаб ба ханда дорад, хоҳараке ки ҳамеша дар тамоми пастиам дар барам ҳаст. хоҳарам, ту ба мисли гулӣ, хислатҳои хуб дорӣ, хоксору меҳрубон, бо фаҳму покдилӣ. бо вуҷуди зебо буданат ҳам зеботарат мекунад. ёди айёми зебое ки гузашт, ин кунҷи гарм аст. орзуям ҳама сарсабзии ту аст. тани ту солиму рӯҳат шодоб бод. онче ки шоистаи туст хоҳонам. дили якдонаи ту сабзи баҳорӣ аст. рӯзгорат хубу обод аст хоҳаракам. ниҳоли қоматат пурбор гардад, туро умри накӯ ҳам ёр гардад. дар ин дунё бизи 100 соли дигар ки дунё аз паят гулзор гардад. хоҳараки азизам чаманаро, бароят қабл аз ҳама умри дарози бехазон, толеаи баланд ва хушбахтии ҷовидонро таманно дорам. бигзор ҳамеша зебою дурахшон бимонӣ. бори дигар мавлудат муборак, хоҳараки азизам чаманаро.